ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбасии барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Соро Холиқназарова ва Суҳробшоҳ Давлатзода. Салом. имрӯз ҷаласаи шӯрои сарони ҳукуматҳо, сарвазирони кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил тариқи видеоконференсия баргузор гардид ки дар кори он сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода иштирок ва суханронӣ намуд. дар кори ҷаласаи шӯро муҳимтарин масъалаҳои фарогири самтҳои гуногуни ҳамгироии давлатҳои аъзои иттиҳод аз ҷумла амният, иқтисоду тиҷорат, сармоягузорӣ, илму маориф, саноату кишоварзӣ, энергетика, гумрук, экология, тандурустӣ ва роҳу нақлиёт мавриди баррасӣ қарор дода шуд. зимни баргузории ҷаласа таъкид гардид ки дар замони паҳншавии бемории сироятии COVID-19 ба роҳ мондани фаъолияти неки кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил то андозаи пеши роҳи пастшавии иқтисодиёт дар минтақаро гирифта барои муолиҷа ва пешгирии густариши бемории мазкур бо истифода аз таҷрибаи мутахассисони кишварҳои дӯст чораҳои мушаххас амалӣ гашт. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода зимни баргузории ҷаласа таъкид намуд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳамкории нек ва дӯстонаро ба роҳ мондааст ки фарогири муҳимтарин принсипҳои дӯстӣ ва эътимоду эҳтироми ҷонибҳо мебошад. кори ҷаласаи навбатии шӯрои сарони ҳукуматҳо, сарвазирони кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил бо қабули қарорҳо ки ба рушди ҳамгироии кишварҳои узви иттиҳод замина мегузорад ба анҷом расид. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоҳир Зокирзода бо иштироки вакилони Маҷлиси намояндагон ва роҳбарони як қатор вазорату кумитаҳои дахлдори кишвар муҳокимаи парлумонӣ дар мавзӯи иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021 дар 9 моҳи соли 2021 баргузор гардид. Маҳмад Тоҳир Зокирзода иброз намуд ки ҳадафи олии рушди дарозмуҳлати Тоҷикистон баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардуми кишвар бар пояи таъмини рушди устувории иқтисодӣ маҳсуб меёбад. дар ин замина иҷрои босифати буҷети давлатӣ яке аз афзалиятҳои асосии муҳокимаи дахлдор ба ҳисоб меравад. аз рӯи масъалаи рӯзнома дар назди ҳозирин бо гузориш раиси кумитаи Маҷлиси намояндагон оид ба иқтисод ва молия Файзулло Машраб, вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон Қаҳорзода Файзиддин, муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Каъбатулло Меликзода, сардори хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Каримзода Хуршед, муовини директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Талбакзода, раиси палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон Қарахон Челазода баромад намуданд. дар анҷоми муҳокимаи парлумонӣ баъди музокираҳо роҳбарони вазорату кумитаҳои дахлдори кишварамон ба саволҳои сершумори вакилони Маҷлиси намояндагон посух гуфтанд ва тавсияҳои парлумонӣ қабул карда шуд. дар кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи масъалаҳои мубрами меъморӣ ва шаҳрсозӣ ҳамоиши байналмилалии илмию амалӣ баргузор гардид. дар ин ҳамоиш мутахассисон масъалаҳои муҳим ва проблемаҳои соҳаро мавриди муҳокима қарор доданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар кори ҳамоиши байналмилалии илмию амалӣ дар мавзӯи масъалаҳои мубрами меъморӣ ва шаҳрсозӣ намояндагони вазорату идораҳо, мақомоти маҳаллии меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳру ноҳияҳо, ташкилотҳои сохтмонӣ ва лоиҳакашӣ иштирок намуданд. чорабиниро роҳбарияти кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ифтитоҳ бахшида аз дастовардҳои меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар даврони истиқлолият ба дастомада ёдовар шуданд. зикр гардид ки дар ҷумҳурӣ сатҳу сифати лоиҳакашӣ, сохтмон ва истеҳсоли масолеҳи сохтмонӣ баланд гардида, талаботҳои меъёрӣ оид ба таъмини бехатарӣ бино ва иншооти сохташаванда дар ҳоли афзоиш аст. дар ин 30 сол чӣ ки медонед бисёр шаҳру ноҳияҳои ҷумҳуриямон хеле зебову пешрафт кард. инам бошад бо ҳидоятҳои пешвои миллат ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки барои пешрафти ин соҳа хеле ҳидоятҳои зиёд карданд. мо дар ин 30 сол аз тарафи ҷавонони корхонаи воҳиди давлатӣ лоиҳакаш ҳам хеле лоиҳаҳои хубу зебо ҳам дар ватани азизамон тарҳезӣ шуданд, сохта шуданд.
бояд зикр намуд ки соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ яке аз соҳаҳои муҳимтарини иқтисодиёт ба ҳисоб рафта дар ҷаҳони муосир ниёзмандӣ ва талабот ба он мунтазам зиёд мегардад. аз ин рӯ муҳокимаи масъалаҳои муосири меъморӣ ва шаҳрсозӣ аз ҷониби доираи васеъи мутахассисони соҳа имкон медиҳад ки таҷрибаҳо дар фаъолияти амалии кормандони соҳа татбиқ шаванд. бояд қайд намоям ки дар қатори ташкилоту идораҳои лоиҳакашӣ ки дар ҷумҳурӣ имрӯз фаъолият доранд нақши арзандаро дар рушду нумии соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ устодон ва олимони донишгоҳи техникии тоҷикистон, факултети меъморӣ ва сохтмон нақши арзандаро доранд, чунки омодасозии тамоми кадрҳое ки имрӯз дар ҷумҳурии мо дар манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ амал фаъолият доранд, инҳо хатмкардагони факултаи сохтмон ва меъмории донишгоҳи техникии тоҷикистон ба ҳисоб мераванд. нотиқон иброз намуданд ки таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки дар даврони соҳиби истиқлолӣ соҳаҳои афзалиятноки иқтисодию иҷтимоӣ аз ҷумла соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ рӯ ба пешрафт ниҳода сатҳи зиндагии аҳолӣ ба маротиб беҳтар шудааст. ҳамоиши байналмилалии илмию амалӣ дар мавзӯи масъалаҳои мубрами меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар кумитаи меъморӣ ва сохтмон дар бахшҳои меъморӣ, сохтмон ва шаҳрсозӣ ва технологияи муосири сохтмон идома ёфт. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар донишгоҳи миллии тоҷикистон ва донишгоҳи слоянии тоҷикистону россия ҳамоиши илмию фарҳангӣ баргузор гардид. дар кори ҳамоиш устодону донишҷӯён, шоирону адибон ва намояндагони сохторҳои гуногун иштирок намуда оид ба моҳияти рӯзи президент ва дигар арзишҳои давлатдорӣ изҳори андеша карданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. чорабинии сиёсӣ маърифатӣ бахшида ба рӯзи президент дар донишгоҳи миллии тоҷикистон бо иштироки раиси кумитаи иҷроияи ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон, раиси шӯрои кӯҳансолони ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон ва шоирону адибон баргузор гардид. зимни тадбири мазкур иштирокчиён оид ба нақш ва мақоми пешвои миллат дар таҳкими давлатдории миллӣ баромад намуда изҳор доштанд ки рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон рамзи садоқат ва вафодорӣ ба ватан, президент ва миллат буда дар сатҳи баланди ташкилию ғоявӣ баргузор намудани он нишонаи шукргузорӣ аз озодиву соҳибихтиёрӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои давлатдориву соҳибистиқлолӣ арзёбӣ мегардад. дар баробари самимияту эҳтироми хоса ва арзгузориҳо ба рӯзи президент ки дар тамоми қаламрави тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад, ин чорабинии сиёсӣ боз иқдоми накоест ки барои қадршиносии заҳматҳои президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчун асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ва вориси тоҷикони ҷаҳон муҳимияти хоса дорад, гуфта шуд дар чорабинӣ. Идосияи 16-уми шӯрои олӣ дар шаҳри Хуҷанд он нафаре инро гирди ҳам овард ки дар ҳақиқат дар он рӯзҳо дилсӯзи ватан буданд ва маҳз дар ин ҷо интихоб шудани пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати раиси шӯро тақдири он рӯзу ояндаи миллатро ҳал карда тавонист. ва дар ин сессия бисёр масъалаҳои мубраме ки тоҷикистон метавонист дар он лаҳзаҳо дар ҳақиқат ба порашавӣ рӯбарӯ ояд, мувоҷеҳ гардад, ба ҳам омадани вакилони халқ боис гардид ки онҳо як нуқтаи ниҳоиро дар ҷанги шаҳрвандие ки дар он рӯзҳо идома гузошта бошанд. аммо баргузории ин сессия боз ба худ бисёр ҷиҳатҳои нозуку ҳасоси дигарро дорад ки онро метавон хизматҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон номид ки маҳз аз ин сессия қадамҳои устувори худро дар роҳи сулҳу ваҳдату созандагӣ гузоштанд. муҳимтарин ҷабҳаҳо, муҳимтарин лаҳзаҳо аз ин сессия он аст ки ман ба шумо сулҳ меорам, биёед гирди ҳам бошем, бо ҳам бошем, ваҳдати миллиро таъмин карда бошем ва он чизҳое ки он суханҳо, гуфтаҳое ки дар ин сессия садо дода буд хушбахтона ба бахту саодати миллати тоҷик амалӣ гардиданд ва мо тавонистем ки ваҳдати худро таъмин намоем. зимни суханронии худ иштирокчиён нақши президентро дар таъмини сулҳу субот ва ваҳдату якдилии мамлакат назаррас арзёбӣ карда таъкид доштанд ки президенти мамлакат эмомалӣ раҳмон тавонист барои миллати тоҷик содиқона хизмат намуда сулҳу суботи сартосариро таъмин намояд. дар идома ҳамоиш бо таҳлил ва баррасии як қатор масъалаҳо вобаста ба муҳимияти рӯзи президент, нақши иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ дар ҳимояи манфиатҳои миллӣ ва амсоли инҳо ба анҷом расид. ҳамчунин дар ин рӯз муҳассилини донишгоҳи славянии тоҷикистону россия низ бо барномаи консертие аз рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷашн гирифтанд. зимни ин тадбири фарҳангӣ иштирокчиён доир ба нақш ва хизматҳои шоёни пешвои миллат баромад намуда саҳми президенти кишварро дар самти ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ва пойдор нигоҳ доштани сулҳ назаррас арзёбӣ карданд.
В эту юбилейную дату хотелось бы отметить и то, что республика стала энергетически независимым государством. Обучение в нашем университете студентов дает такие результаты, что мы готовим высококвалифицированных кадров для нашей республики. дар ин тадбири фарҳангӣ дастаи ҳаваскорони донишгоҳ чандин номераи консертиро пешниҳоди аҳли Толор намуда, ҳамчунин бо мақсади сазовор истиқбол гирифтан аз рӯзи президент донишҷӯён сурудҳои ватандӯстонаву ҷолибро пешниҳоди ҳозирин гардониданд. дар филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Михаил Ломоносов дар шаҳри Душанбе низ бахшида ба рӯзи президент ҳамоиш баргузор шуд. дар кори ҳамоиш ҳозирин доир ба нақши президенти мамлакат дар ташкил ва фаъолияти ин донишгоҳи бонуфуз андешаронӣ карданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия гардидааст. раёсати филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Михаил Ломоносов дар шаҳри Душанбе рӯзи президентро бо ташкили як ҳамоиши сатҳи баланд таҷлил намуданд. тадбири мазкур таҳти унвони 30 соли истиқлолият марҳилаи тайшуда воқеият ва дурнамо доир гардида, дар кори он роҳбарияти донишгоҳ, котиби якуми сафорати Федератсияи Русия дар ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи онлайнӣ ва роҳбарияти донишгоҳу донишкадаҳои олии кишвар иштирок намуданд. гуфта шуд ки барои миллати тоҷик 16 ноябр ҳамчун рӯзи тақдирсозу муайянкунандаи рушди минбаъдаи бомароми Тоҷикистон марҳилаи муҳими давлати шурӯъ намудан ба вазифаи президентӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи конститутсияи нав қабул гардида ба ҳисоб меравад. маърузачиён ҳамчунин доир ба нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ба даст овардани сулҳу ваҳдати миллӣ ва эъмори давлати навини тоҷикон маърузаҳо намуданд. мубодилаи афкор ба кори ҳамоиш анҷом бахшид. канали обгузари доди худо аз сарчашмаҳои кӯҳии ноҳияи Рушдқалъа шаҳри Хоруғро бо об таъмин мекунад. ин канал 12 километр дарозӣ дошта, бо пурра таъмир гардидани он мушкилоти сокинони шаҳри Хоруғ, хусусан барзгарон ҳал мегардад. бо хатм шудани мавсими обёрӣ, масъулони ҳукумати вилоят ва шаҳри Хоруғ тасмим гирифтанд, ки ин каналро аз таъмири ҷорӣ бароранд. Хосият Худоёрбекова дар ин бора иттилои бештар дорад. канали доди худо аз зумраи муҳимтарин воситаи таъминоти сокинони шаҳри Хоруғ бо оби полизию ошомиданӣ мебошад, ки аз самти ноҳияи Рушдқалъа ба самти шаҳри Хоруғ равона буда, айни замон таъмири мавсимиро тақозо дорад. бо ин ҳадаф кормандони идораву корхонаҳои шаҳриву вилоятӣ ба таъмири қисматҳои осебпазири канал машғул буда, таи чанд рӯз ин амалро роҳандозӣ доранд. иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзонабод Алишер Худобердӣ аз рафти корҳои азнавсозию таъмирии канал дида намуда ба масъулин супориш доданд, ки бо истифода аз резҳои бебориш бетонрезии қисматҳои каналро ҳарчи зудтар ба анҷом бирасонанд. иттилоъ дода шуд, ки 90% корҳои азнавсозӣ ба сомон расонида шуда, кор бо маром ҷараён дорад. қайд гардид, ки таъмири тирамоҳии канали доди худо ҳадафмандона ба роҳ монда шуда, бо ин амал дар оғози фасли баҳор кори деҳқон ба маротиб сабук хоҳад шуд. тибқи мақоли илоҷи воқеа пеш аз воқеъ бояд кард амал намуда, таъмири канали доди худо аз фасли тирамоҳ оғоз ёфтааст. тасмим гирифтем, ки ҳамин канала ҳамин сол барқарор кунем, ҳамин моҳи тирамо барқарор кунем, баъди тамом шудани мавсими обёрӣ буд барқарор кунем. аз тарафи мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии вилоят ва шаҳри Хоруғ мавдӯи сохтмонӣ ҷудо гардиданд. мо ҳаминҷо рай мошинагарда барқарор кардем дар масофаи қариб 3 километр бо техникаи шӯъбаи бедошти замин ва обёрӣ дар вилоят барқарор кардем. то ҳозир иҷо рай мошинагар набуд. ҳозир барқарор кардем маводҳои сохтмонӣ ҳамин рақати мебиёрему дастрас мекунем ҳаминҷода. ҳозир идораҳои вилоятӣ дар ҳамин канал иштирок карданд дар ҳашарои дастаҷамона, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти иҷроияи вилоят ва шаҳри Хоруғ иштирок карданд ва 160 метрро болопӯш кардем, ки соли оянда агар тармақ фурояд, ростакӣ гузарад, канал дар дигар зарар нарасонад. бояд қайд намуд, ки канали обгузари доди худо зиёда аз 12 километр дарозӣ дошта, сокинони ҷамоати шаҳраки Сомон шаҳри маркази вилоят аз оби он истифода менамоянд. 200 метри ин канал, ки дар мавзеъҳои тармафароҳию сангчарх ҷойгир аст, пурра бетонрезӣ мегарданд.
اجراکننده وظیفه رئیس ولایت مختار کیستان بدخشان میرزانبود الشیر خدابردی قید نمود که تا که در آغاز فصل بهار جایهای خطرناک کانال مشکلی را ایجاد ننمایند از امروز چاره‌جویی باید کرد. با فرا رسیدن فصل سرما تمامی مؤسسه‌های خدمت‌رسانی و کارخانه‌های استحصالی مملکت کوشش می‌نمایند برای گذراندن فصل زمستان چاره‌های سریوقتی اندیشیده ذخیره خوراک و سوزشواری را بیشتر نمایند. در ناحیه بلجوان که زمستان سرد و طولانی دارد، همه تشکیلات و مؤسسه‌ها مقدار ضروری انگشت و هیزم و دیگر نمودی مواد سوخت را ذخیره کردند. از رفت آمادگی به این معرکه در ناحیه مذکور همکارانمان گزارش می‌دهند. ناحیه بلجوان در کوهستان جایگیر شده زمستانش سرد و طولانی است و از این رو تشکیلات و مؤسسه ها به این موسم آمادگی جدی میگیرند. مؤسسه دولتی نگهداری راههای اتومبیلگرد ناحیه برای به مشکلی پس سر نمودن کرما زمستان سالهای 2021-2022 مقدار ضروری مواد ضد لغزش و قسم های احتیاطی تکنیکا، مواد سوزشواری و خوراک ذخیره نمودند. در این مؤسسه 27 نفر کارگران و 8 عدد تکنیکای صحوی برای تامین منتظم حرکت نقلیات در راههای اتومبیلگرد به عهده‌شان بوده در همه فصل‌های سال فعالیت می‌کنند. کارمندان ساحه تندرستی ناحیه نیز برای گذرانیدن زمستان آماده‌اند. در بیمارخانه مرکزی ناحیه در تیره‌ها تعمیر و شیشه بندی کرده شده بیش از 25 تن انگشت ذخیره نمودند. در بیمارخانه 10 شعبه فعالیت دارد. زیاده از برای زمستان گذرانی ما زیاده از 25 تن انگشت ذخیره داریم. بیمارخانه با خط آزادی برق تامین کرده شده است. اینچنین ما 13 عدد رادیاتور خریداری کرده در حجره بیماران گذاشتیم. حرارت در بیناهای بیمارخانه و اتاقهای بیماران معتدل بوده. تجهیزات گرمی دهنده فعال می باشد. این بیمارخانه با مؤثرترین تجهیزات طبی مجهز گردانیده شده است. مشکلات در سمت نرسیدن متخصصان از جمله دکتر سیرایت‌شناس، آنکولوگ، دکتر چشم پوست رنتگنولوگ و روانشناس موجود است که با دستگیری وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان حل خویش را پیدا خواهد کرد. در برابر بیمارخانه مؤسسه های کمک اولیه طبی و سانیتری با دستگیری مقامات اجرایی و حکومت دولتی به زمستان گذرانی آماده گردیدند. در توازن ما یک مؤسسه ناحیوی مرکز سلامتی ناحیوی 14 مرکزهای سلامتی دهاتی و 18 بنگاه‌های طبی فعالیت می‌نمایند که به اهالی ناحیه بلجوان خدمت طبی می‌رسانند. عاید گذراندن دوره تیرماه زمستان سال 2021 و 2022 شبکه مؤسسه‌های کمک اولیه طبی و سانیتری ناحیه بلجوان با خواجگی جنگل ناحیه بلجوان شرطنامه بسته. همه بنگاه مرکزهای سلامتی که با پیچ‌های علاوه فعالیت می‌نمایند با حزم خصوصی تامین نموده. امید هست که دوره تیرماه زمستان را به خوبی پشت سر می‌نماید. از حساب وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان روزهای نزدیک مرکز سلامتی ناحیه از تعمیر اساسی برآورده شده با شبکه مستقیم گرمیدهی تامین کرده می‌شود. در پهلوی بیمارخانه ساختمان شعبه سیرایتی ادامه دارد که در آن بهترین ساختمانچیان محلی به کار جلب گردیدند. شعبه سیرایتی ناحیه بلجوان سال 2020 آغاز گردید. از 4 آشنا و تکخانه عبارت می باشد. فرمایشگرش وزارت تندرستی جمهوری تاجیکستان، پودرچی فیرمای بلجوان ناحیه بلجوان. این زمان تکخانه و 2 آشیانه ساختمان در 2 آشیانه ساختمان کارهای ادامه دارد و مبلغی که معین گردیده شده بود در سال 2021 به طور پره از خود کرده شده است. خب کارگران باشد موسمی با 20-22 نفر را تشکیل میکنند. بعد انجام ساختمان شعبه مذکور و دیگر شعبه‌های بیمارخانه با شبکه مستقیم گرمیدهی پیوست کرده میشوند. با اطلاع ستاد ناحیوی عاید به زمستان گذرانی همه تشکیلات و کارخانه‌ها به موسم سرما پوره آماده‌اند. شیرین جان سفرزاده سیفالدین اسماعیلوف از ناحیه بلجوان برای برنامه نوید.
корхонаву ташкилот ва муассисаҳои таълимии ноҳияи шаҳри нав низ оид ба гузарондани зимистони солҳои 2021-2022 сито ташкил намуда дар ин самт як қатор корҳоро ба анҷом расониданд. ҳамкоронамон хуршед ҳалимов ва соҳибнур абдурасулов аз ноҳияи шаҳри нав гузориш медиҳанд. тамоми муассисаҳои мамлакат барои гузарондани зимистони омодагӣ ҳамаҷониба мебинанд. алалхусус дар муассисаҳои тандурустии ноҳияи шаҳри нав барои гузарондани сармо ситоди махсус ташкил карда шудааст. беморхонаи марказии ноҳияи шаҳри нав дорои 18 шӯъбаи махсусӣ гардонида шуда буда тамоми намудҳои хизматрасониҳои тиббиро ба аҳолии ноҳия ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонад. 20 маркази саломатии деҳотӣ ва 15 бунгоҳи саломатӣ мавҷуд аст ки бо тариқи шартнома мо 35 тонна ангишсан харидорӣ карда бо муқдори муайян ба ҳамаи ин муассисаҳомон аз рӯи аҳолияшон тақсимот карда шудаанд. айни ҳол онҳо бо печҳои аловӣ таъмин мебошанд. ҳуҷраҳои корияшон бо таъмири косметикӣ аз таъмир бароварда шудаанд. айни ҳол мо барои самарабахш гузарондани тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 ба пуррагӣ омода мебошем. муассисаҳои таълимӣ пурра бо маводи сӯзишворӣ таъмин гарда синфхонаҳои мактаб омодаи зимистонгузаронӣ мебошанд. баҳри иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо имрӯз дар муассиса тавонистем ки аллакай то имрӯз дар анбори муассиса зиёда аз 30 тонна ангишт ва 10 метри куби ҳезум захира намоем. ва ҳамеро гуфтан ба маврид аст ки имрӯз муассиса бо низоми ягонаи гармидиҳӣ пайваст аст ва он захираи ангишту ҳезуме ки мо дар анбори муассиса захира намудаем ба пуррагӣ дар мавсими тирамоҳу зимистони дар пеш истода албатта басандагӣ аст. албатта мо бо бори комил гуфта метавонем ки зимистони дар пеш истодаро бе ягон камбудӣ пушти сар менамоем. кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи шаҳрнав низ бо мақсади таъмини бемамонияти воситаҳои нақлиёт дар фасли зимистон омодагӣ мегиранд. то имрӯз аз тарафи масъулони соҳа 500 куб реги бо намак омехта шуда дар ҷойҳои махсус захира карда шудааст ки мувофиқи нақша ба зимистонгузаронӣ басанда мебошад. барои гузарондани зимистони солҳои 2021-2022 муассисаи мо бо пуррагӣ омода аст. ба миқдори 500 куб маводи ҷидди лағжиш, 25 тонна намаки техникӣ, ҷои кори коргарон бо пуррагӣ таъмир мебошад. ҳезум ба миқдори 4 куб, ангиш ба миқдори 4 тонн захира карда шудааст. техникаҳо бошанд бо пуррагӣ таъмир карда дар ҳолати омодабош қарор доранд. кормандони ҳамаи соҳа дар ноҳия бо назардошти он ки таъмини саломатии аҳли ҷомеа асоси рушду пешравии диёр аст, баҳри баландбардоштани сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ нақшаҳои мушаххасро роҳандозӣ хоҳанд кард. дар шаҳри исфараи вилояти суғ семинари бахши кишоварзӣ бо ҷалби мутахассисони соҳа баргузор гардид ки дар он масъалаи чораҳои мубориза бар зидди касалиҳо ва зараррасонҳои боғу токзорҳо дар давраи оромии дарахтон баррасӣ гардид. дар ин тадбир роҳҳои муассири ҳифзи боғу токзорҳо мавриди муҳокима қарор гирифт. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. дар шаҳри исфара бо дастгирии раёсати кишоварзии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр бо дастгирии барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоии манотиқи Коҳистон дар вилояти Суғд семинари кишоварзӣ дар мавзӯи чораҳои мубориза бар зидди касалиҳо ва зараррасонҳои боғу токзорҳо дар давраи оромии дарахтон баргузор гардид. дар семинар боғпарварону роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Исфара ва институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткорӣ назди Академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. бешубҳа дар минтақаи Исфара ки боғу токпарварӣ, сабзавоткорӣ яке аз сарчашмаи асосии бойгардонидани сандуқи озуқавории аҳолӣ мебошад. ҳама вақт бо мурури замон, ҳама вақт дар баробари тағйир ёфтани талаботҳои ҷаҳони муосир бояд ба кишоварзон донишҳои нав, таҷрибаҳои нав дод. дар баробари амалӣ кардани семинари илми амалӣ ҳамчунин мусоидат карда мешавад ба ташкили агромағозаҳо ва ба ташкили ва мусоидат ба беҳтар кардани шароити техникии маркази маслиҳатдиҳии кишоварзӣ ки дар ҷамоати Навгилем низ ташкил карда шудааст. мана чӣ дар ин боғи зардозор мебинем. мана ҳозир
ба шаклдарорӣ ва гирифта партофтани ӯ шохаҳое ки касал буданд, ӯ шохаҳое ки анбӯҳанд, дар байн ҷойгир ҳастанд, ки барои соли оянда мисол зарар мерасонад, ҳамун паҳншавии касалиҳо, манбаи пайдошавии ҳамун худи касалиҳо мешавад. Ҳамунҳоро бурида партофта мисол бо ҳамун махсус маҳлулҳое ҳастанд, ки вақти буриданд ҳамун бай мекунем дар болоаш мемоланд, ки мисол манбаи пайдошавии касалӣ ва ҳашаротҳои зараррасон нашавад. мана дар семинари имрӯза чӣ хеле гуфтем, ҳам оиди ман ҳамун гузарондани корҳои вай мубориза бар зидди касалӣ ва зараррасонҳои гармхона низ гузашта шуд. ман ҳамун шуштан бо заҳрхимикатҳои дуноку нитрофен мисол дар давраи оромӣ баъди хазонрез шудан, нарм намудани бехи ҳар як ниҳол ва дар давраи зимистон, дар давраи хунукиҳо додани об ба бехи онҳо. Инчунин семинар дар боғот бо нишон додани корҳои амалӣ доир гардида ба иштирокчиён тарзи безараргардонии дарахтон аз ҳашаротҳои зараровар ва буридани шохҳои нодаркор тавсиҳот дода шуд. барои дар оянда ҳосили фаровон гирифтан маслиҳатҳои муфид пешниҳод гардид. таъсиси коргоҳҳои нави истеҳсолӣ яке аз омилҳои муҳими таъмини бозорҳои мамлакат бо маҳсулоти баландсифати худӣ буда ба ин васила аҳолини соҳиби ҷойкори доимӣ мегардад. аз ин ҷост ки дар ноҳияи Носири Хусрав ҳамасола шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ афзоиш ёфта, саҳми онҳо дар таъмини бозорҳои мамлакат бо тухму гӯшти мурғ чашмрас мегардад. гузориши навбатии ҳамкоронамон аз фаъолияти чунин корхонаи навтаъсис дар ҳудуди ноҳия ҳарф мезанад. таъсис ва ба фаъолият оғоз намудани ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Дилшоди Ислом аз зумраи иқдомҳои навбатии соҳибкорони ватанӣ дар ин самт арзёбӣ мегардад. коргоҳи мазкур дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Наврӯзи ноҳияи Носири Хусрав ташкил ёфта, фаъолияти он ба самти паррандапарварӣ равона гардидааст. бинобар иттилои муассисони ширкати мазкур, ноҳияи Носири Хусрав аз ҷиҳати иқлим ва мавқеи ҷойгиршавӣ барои паррандапарварӣ хело мутобиқ буда, бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда метавон истеҳсоли гӯшти мурғро дар ин ноҳия 3-4 баробар афзун намуд. айни замон дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Дилшоди Исломи ноҳияи Носири Хусрав 6 нафар паррандапарварон ва мутахассиси соҳаи бойторӣ фаъолият доранд. дар ин фермаи паррандапарварӣ дар як марҳила нигоҳубин ва парвариши то 10 000 сармурғ ба роҳ монда шудааст. ҷои мо бролер 308 маркаш имрӯз 30 рӯза шиданака насиб кина то 45 рӯза нигоҳ мекунем. 45 рӯза да насиб кина 4 кило зиёдтарак мешавад. оянда нақша дорем ки 10,000 мисол ҷои кора бисёр кунем, ҳаму сехора бисёр кунем, парвариша калон кунем, парваришгоҳа. ҳозир 6 нафар коргар дорем. оянда насиб кина бо 6-7 нафар да бо ҷои кор таъмин мекунем. масъулони корхонаи мазкур тасмим гирифтанд, ки дар ояндаи наздик бо васеъ намудани доираи фаъолият афзоиши саршумори паррандаи гӯштиро 2 баробар афзун намуда, дар таъмини бозори истеъмолии мамлакат бо гӯшти парҳезӣ саҳми бештар гузоранд. дар ин шабу рӯз паррандапарварони ноҳияи Носири Хусрав дар баробари қонеъ гардонидани талаботи бозорҳои минтақа, инчунин маҳсулоти худро бо дигар минтақаҳои Бохтарукуло ва шаҳри Душанбе низ ба фурӯш бароварда истоданд. инак даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ дар вилояти Хатлон ҷамъбаст гардид ва дар шумули ғолибони ин давр 3 нафар аз кормандон ва муштариёни китобхонаи вилоятӣ ба номи Садриддин Айнӣ дар шаҳри Кӯлоб ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. роҳбарияти китобхона барои иштироки муваффақонаи ғолибони даври вилоятӣ дар марҳилаи ниҳоӣ ин озмуни маърифатию зеҳнӣ тадбирҳои иловагӣ меандешанд. тафсилот дар гузориши Ширинҷон Сафарзода. ин гӯшаи дӯстдоштаи Сайрамби Мирзоева дар китобхонаи вилоятӣ ба номи Садриддин Айнӣ дар шаҳри Кӯлоб мебошад. Сайрамби Мирзоева худ корманди ин муассиса аст ва дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ дар номинатсияи адабиёти ҷаҳон фаъолона ширкат варзида истодааст. ӯ дар баробари иштирок дар озмун шогирдонашро низ омода кардааст, ки дар даври вилоятӣ сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. ман тӯли 2 сол мешавад, ки дар ин озмун ширкат меварзам. соли якум то даври вилоятӣ он иштирок намудам. имсол кӯшиш кардам, ки боз бо тайёрӣ пухта биёям ва дар даври шаҳрӣ сазовори ҷои якум ва дар даври вилоятӣ инчунин сазовори ҷои якум гаштам аз рӯи номинатсияи адабиёти ҷаҳон. азбаски ман корманди китобхона ҳастам, дар баробаре ки худам ҳам ба ин озмун тайёр дидам, бисёр шогирдони худро ба ин озмун тайёр намудам. натиҷаи меҳнати босамарам буд, ки порсол ҳам шогирдонам то даври ҷумҳуриявӣ
ширкат варзиданд ва дар давраҳои шаҳрӣ вилоятӣ сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. Имсол ҳам аз ҷумлаи онҳо 2 нафар шогирди ман дар даври шаҳрӣ яке сазовори ҷои якум ва дигаре сазовори ҷои дуюм гашт ва дар даври вилоятӣ инчунин шогирди ман Қодирова Робия сазовори ҷои дуюм аз номинатсияи адабиёти ҷаҳон гашт. Пеши худ мақсад гузоштам ки боз бештар китоб хонам ва ба даври ҷумҳуриявӣ тайёрии пухта бинам ва кӯшиш менамоям ки дар даври ҷумҳуриявиам сазовори ягум ҷои намоён ва сазовори ягум ҷои ифтихорӣ гардам. дар даври вилоятӣ аз ҳисоби кормандон ва муштариёни доимии ин муассиса беш аз 10 нафар ширкат варзида 3 нафар соҳиби ҷойҳои якуму дуюм ва сеюм гардиданд. Абдулаҳад Нуров ғолиби дигари даври вилоятӣ мегӯяд: имсол озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст бениҳоят ҷиддӣ сурат гирифт ва талаботам бениҳоят сахт буд. чӣ хеле ки медонед талаботҳои номинатсия аз соли гузашта фарқ мекарданд ва фолкор илова карда шуда буд. бисёр чизҳои навоварӣ буд. ба ин ҳама нигоҳ накарда мо кӯшиш кардем ки талаботҳои озмунро иҷро намоем ва миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонам ки чунин як иқдоми созандаро рӯи кор оварданд ва инчунин ба раиси вилояти Хатлон ки моро қадрдонӣ намуданд ва ба раҳбарияти муассисаи китобхонаи оммавии вилояти Хатлон ба номи Устод Садриддин Айнӣ ки аз аввали саршавии ин озмун таи 2 сол ин ҷониб ба мо кӯмаки худро расонда истоданд. роҳбарияти муассиса зимни як ҳамоиш ба ғолибони даври вилоятӣ ки аз номи китобхона ширкат намуда буданд дар ҳолати тантанавӣ ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пулӣ тақдим кард. директори китобхона иброз дошт ки барои онҳо баҳри омодагӣ ба даври ҷумҳуриявии озмун тамоми шароитҳоро муҳайё месозанд ва ғолибияти онҳо дар даври ҷумҳуриявӣ боиси хушнудии кормандони муассиса мегардад. миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хусус ба пешвои муаззами миллат мерасонем ки чунин озмунҳоро дар ҷумҳурии мо роҳандозӣ гардониданд ки аз ҷумлаи онҳо озмуни ҷумҳуриявӣ фурӯғи субҳи донои китоб аст ва дар заминаи ин озмун ба хазинаи китобии китобхонаҳои шаҳру навоии минтақаи Кӯлоб бахусус китобхонаи вилоятии ба номи Садриддин Айнӣ теъдоди китобҳо зиёд гардиданд ва дар ин замина ва дар ин озмуне ки соли сеюм аст баргузор гашта истодааст сафи хонандагони мо нисбат ба солҳои пешин зиёд гардид. албатта мувофиқи низомнома ҳар як гурӯҳе ки дар озмун ширкат меварзад яъне бо гурӯҳҳо тақсим шуданд ва аз ҷумла миёни калонсолон ҳам дар ин озмун ширкат меварзанд ки дар қатори инҳо худи китобдорони китобхонаи мо соли дуюм аст ки ширкат варзида истоданд. то оғози даври ҷумҳуриявии озмун бештар аз як моҳи дигар боқӣ мондааст ва Сайрамби Мирзоева бо шогирдон ва дигар ғолибони даври вилоятӣ ба даври ҷумҳуриявии озмун омодагии ҷиддӣ гирифта истоданд. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонони ҳавасманд ба касбу ҳунаромӯзӣ бештар гардида марҳила ба марҳила шумораашон зиёд мегардад. аз ҷумла бо таваҷҷӯҳ ба шавқмандии насли наврас ба омӯзиши санъату ҳунарҳои гуногуни мардумӣ сол аз сол теъдоди маҳфилҳои ҳунаромӯзӣ назди мактаби санъати бачагонаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ зиёд мегардад. гузориши ҳамкоронамон идомабахши ҳамин мавзӯъст. дилрабо ҳамдамова аз зумраи ҳунармандони наврасу умедбахши ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ мебошад ки давоми 2 соли омӯзиш дар мактаби санъати бачагонаи ин ноҳия ҳунару маҳорати дӯзандагиро аз бар намуда аллакай маҳсули дасти ӯро ҳамчун намуна ба маъраз гузоштанд. ӯ ҳанӯз аз овони кӯдакӣ бо омӯхтани ҳунарҳои мардумӣ шавқу рағбат пайдо намуда баъди аз бар намудани нозукиҳои дӯзандагиву дигар ҳунарҳои гулдӯзӣ аз модару хоҳаронаш барои такмили ҳунару маҳорати хеш ба маҳфили ҳунармандони навраси мактаби санъати бачагона аъзо шуд. тули 2 сол аст ки ман дар инҷо таҳсил мекунам ва гулдӯзӣ, шероздӯзӣ, зардӯзӣ, куртадӯзӣ ва ғайраро омӯхта истодаам ва маҳсули дасти ман як расми модар ва кӯдакро аз даруни гаҳвора гирифтагиро ман онро бо нақшҳои гуногун пур карда духтам. дилрабо духтари бисёр ҳам чақон аст. ҳам ба дарсо фаъолона иштирок мекунад, кӯшиш мекунад ки як чизро ёд гирад, як чизро мебураду қайчӣ мекунад ки як касбро аз худаш кунад.
дар мактаби бачагонаи ноҳия 14 нафар устодони соҳаи санъату ҳунарҳои гуногуни мардумӣ ба ҳаваскорони Наврас ҳунару маҳорат меомӯзонанд. Дар ин даргоҳи ҳунар 8 маҳфили гуногуни ҳунармандӣ фаъолият дошта, зиёда аз 153 нафар насли ҷавон ба касбу ҳунаромӯзӣ фаро гирифта шудааст. имрӯз бисёр духтаракон баъд аз хатми мактаб, баъд аз хатми донишгоҳ ба хонаи шавҳар мераванд. онҳо барои духтар як курта ба назди чеварҳо қариб ки 100-150 сомони худашонро барои духтан як курта сарф мекунанд. хуб мешуд ки ҳамаи духтаракон зандагиро ба худшон меомӯхтанд. пуле ки дар дигар ҷо сарф мешуд вайро дар зиндагии худшон барои як чизи дигар сарф мекарданд. момо бибиҳои мо аввалҳо кор намекарданд. онҳо дар хона шида бо гулдузиву зардузиву наскидузиву наскибофи худашон зиндагиашонро пеш мебурданд. назар ба солҳои пеш имрӯзҳо таваҷҷӯҳи толибилмон яъне хонандагон ба мактаби санъат бачагонаи ноҳия хеле зиёд гардида истодааст ва дар озмунҳое ки мо дар пеш гузаронда будем хеле фаъолона иштирок намуданд. зиёда аз 15-16 нафар хонандагони мо дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намуданд. соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд. Дар ноҳия ва дар давли вилоятӣ низ иштироки фаъолона намуданд. бинобар гуфтаи устодони мактаби мазкур давоми фаъолияти чандин сола дар ин ҳунаристон садҳо нафар дастпарварони чирадаст ба воя расида имрӯз соҳиби дукону коргоҳҳои гуногуни ҳунармандӣ буда дар баробари рушди истеҳсолот гурӯҳҳои ҳунаромӯзию касбомӯзӣ таъсис дода санъати дузандагӣ, рассомӣ, навозандагиву сарояндагиро ба дигар наврасону ҷавонон меомӯзонанд. дар солҳои пешин 10 сол 15 сол шуда буд ки аз ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ дар донишгоҳҳои санъат камтар нафарон ҳуҷҷат месупорданд. 2 соли охир мешавад ки толибилмони мактаби санъати бачагона хатм намуда ва дар коллеҷу донишгоҳи санъат ҳуҷҷат супорида баъд аз хатми коллеҷ ва донишгоҳи санъат мо боварӣ дорем ки боз ба ноҳия баргашта барои боз ҳам рушду нумӯ ёфтани фаъолияти кори соҳаи санъат дар ноҳия саҳми худро мегузоранд. ният дорем ки синфҳои иловагӣ дар мактаби санъат кушоем ки боз ҳам ҷалби хонандагон зиёдтар гардад. бо назардошти таваҷҷӯҳи зиёд кӯдакону наврасон ба омӯзиши ҳунарҳои гуногуни ниёгон масъулини муассиса назди худ мақсад гузоштаанд ки дар оянда барои фароҳам овардани дастгоҳу таҷҳизоти ҳунаромӯзӣ ва шароитҳои мусоиди таълими маҳфилҳои иловагии ҳунаромӯзиро ба роҳ монда теъдоди бештари наврасону кӯдаконро ба касбу ҳунаромӯзӣ ҷалб намоянд. ҳунармандони театри академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон намоишномаи наверо рӯи саҳна оварданд бо номи Пайкари миллат. ин асари таърихиро коргардон Давлати Убайдулло ба саҳна гузошта ҳодисаҳои таърихӣ аз сари миллати мо гузаштаро ба намоиш мегузорад. шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. нахуст намоиши Пайкари миллат дар театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида мешавад. то имрӯз аҳли ҳунари театри мазкур ба ин муносибат намоишҳои гуногунро рӯи саҳна овардаанд. асари навбатӣ низ пурмуҳтаво ва пурмазмун аст. нахуст намоиши Пайкари миллатро яке аз аввалинҳо шуда роҳбарият ва кормандони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тамошо карданд. ин драма аз ҷониби ҳунарпешаи шинохта Ибодулло Машраб навишта шудааст. асари пурмуҳтаворо ки таърих ва ҷонисориву ҷонфидоиҳои фарзандони фарзонаи миллати тоҷикро инъикос мекунад, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Давлат Убайдуллоев ба саҳна гузоштааст. дар намоиши Пайкари миллат ҳунарпешаҳои театри Лоҳутӣ Абдукарим Машраб, Ибодулло Машраб, Муҳаммадҷон Шодиев, Ортиқ Қодиров, Нурулло Абдуллоев,
Қурбон Собир, Султон Муроди Бобумурод, Фирузи Умар, Асалбек Назриев ва дигарон нақш меофаранд. Бояд гуфт ки дар рӯзҳои таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон тавлиди драмаи Пайкари миллат барои дӯстдорону роғибони асарҳои саҳнавӣ тӯҳфаи арзанда ба шумор рафта, тамошобинонро бо таъриху фарҳанг ва қаҳрамониҳои фарзандони Далеру Шуҷо ва Нексиришту миллатдӯст шинос менамояд. Аҳли эҷоди театри давлатии Академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ нақша доранд ки рӯзҳои баъдӣ низ спектакли Пайкари миллатро пешниҳоди мухлисону ҳаводорони театр гардонанд. як қатор мамлакатҳои ҷаҳонро офатҳои табиӣ азият медиҳад. Аз ҷумла дар Ҳиндустон бар асари обхезӣ 14 нафар ҷон бохтааст. Дар минтақаи Ситсилияи Италия низ боронҳои шадид обхезиро ба вуҷуд оварданд. Таваҷҷӯҳ кунед ба шарҳи бештари ин ва чанд хабари дигар аз хориҷи кишвар.